Поляку. Давай 7 метров 3. Выход. Ложишь сюда. Выход, ложишь туда. Короче, ударными. Давай. Чуть-чуть.
فهم دست نگاه نکن میدان نداره کی میزنه تو خاکی давай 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 иди آفرین پرتو دادر نگردن تو پزن زن دادر بیا Давай, давай, давай. Давай, давай. Красава. Olha bem na piscina. داک بسر تو Basta mama.
अच्छा
ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. Инак баъд аз танаффуси дуҳафтаи нав вобаста ба рӯзҳои фифа мо шумо тавре мебинем рақобатҳо дар лигаи олӣ аз сар гирифта мешаванд. имрӯз акнун мо шоҳиди нахустин рақобат баъд аз танаффус хоҳем буд. ин ҳам бо иштироки дастаи пешсафи лигаи олӣ. клуби марказии варзиши артиш аз шаҳри душанбе муқобили дастаи парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд ин дидор дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе сурат мегирад ва умедворӣ ҳастем ки як бозии бисёр ҷолибу диданиро дастаҳо барои мову шумо пешниҳод мекунанд. аслан бояд қайд намоем ки бозиҳои даври 11-ум анҷомбахши марҳилаи якуми чемпионат ҳам ҳастанд, гарчанде дар ин байн баъзе аз дастаҳо ҳоло ба пуррагӣ бозиҳои худро доир накарданд, аммо тимҳое ҳастанд ки маҳз даври мазкур дар маҷмӯъ шумораи бозиҳои онҳоро ба 11 то мерасонад ва бо ҳамин нимаи аввали мавсим барои онҳо расман ҷамъбаст мешавад, гӯем хато нахоҳад буд. аммо ба ин қатор дастаи артиш дохил намешавад, зеро онҳо як бозии мавқуф гузошта шуда доранд ва он ҳам бо дастаи истиқлоли душанбе. дар ин баробар парвоз ҳамчунин як дастаи дигаре аст ки то кунун 9 бозӣ доир кардааст ва имрӯз барои парвоз ҳам ин ҳоло танҳо 10-умин рақобат ба ҳисоб меравад дар мавсими кунунии лигаи олӣ. як бозӣ ба таъхиргузоштаи худро баъдан дастаи парвоз ҳам бояд барпо кунад. дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, ёдовар мешавам ки дар барномаи баргузории рақобатҳои ин давр мо шоҳиди 6 бозӣ хоҳем шуд. 3 бозӣ пагоҳ сурат мегирад, аз ҷумла дерби вилояти хатлон бо иштироки вахш ва равшан бозии бисёр ҷолибу диданӣ хоҳад буд. ҳамчунин барқчӣ дар хонаи худ хуҷандро қабул мекунад. бозии эсхатаву ҳосилоти фархор ҳам интизор меравад як рақобати бисёр пуршиддат бошад. ва дар навбати худ рӯзи 14 июн истиқлол меҳмони истаравшан мешаваду дастаи сардори турсунзода дар дерби муқобили регартадас бозӣ хоҳад кард. ин нахустин дербии шаҳри турсунзода дар лигаи олӣ ба ҳисоб меравад. ҳама чиз барои шурӯи бозии имрӯза тайёр аст. баъд аз чанд лаҳза мо бевосита ба ҳайъатҳои ҳарду тим назар меандозем ва ба пуррагӣ ҳайъати дастаҳоро барои шумо муаррифӣ хоҳем кард. ҷои таъкид аст ки дар бозии имрӯза гурӯҳи доварон бо роҳбарии амирҷон хоркашев довари дараҷаи фифа кор мекунанд. ӯ аз шаҳри душанбе аст. дар канорҳо ҷурабек содиқов аз ноҳияи варзоб ва комрон хайруллозода аз душанбе кӯмак мекунанд. довари чаҳорум наврӯз воҳидов аз ноҳияи вахш мебошад. нозири доварон умед раҳимов аз шаҳри бохтар ва комиссари бозӣ пӯлод қодирзода аз шаҳри душанбе ҳастанд. бозӣ расман бо ҳамин шурӯъ шуд. дастаи артиш бо пироҳанҳои ранги сиёҳ вориди майдон шудааст ва рақиби онҳо парвоз бошад бо пироҳанҳои ранги сафед бозӣ мекунад. ҳайати дастаи мизбон артиш аз футболбозони зерин иборат аст. дар хати дарвоза рақами 55 принс кобла, футболбозони хати дифоъ рақами 4 капитани даста комрони мирзохон, рақами 10 бакинде билонг ҷерард, рақами 20 комрон иброҳимов, рақами 7 ҷонибек шарипов. дар хати ним муҳофиза рақами 21 вайсиддин сафаров, рақами 22 исроил холов, рақами 17 муҳаммад иқбол давлатов, рақами 99 франсуа энеге бозӣ мекунанд. ҳамлагарон рақами 18 абдухалил боронов ва рақами 14 исломбек исоқҷонов ҳастанд. сармураббии даста файз давлатов. сармураббии дастаи артиш тоҳир муминовро мо шумо мебинем. дақтараш собиқ сармураббии дастаи артиш, айни замон сармураббии дастаи парвоз тоҳир муминов. гап дар сари ин аст ки дар охири мавсими гузашта дар дастаи артиш кор кард тоҳир муминов ва тавонист ба ин тим зинаи сеюми лигаи олиро таъмин кунад. ҳарчанд мо аз қабл ҳам медонем тоҳир муминов дар дастаи артиш, агар хато накунам, солҳои 2016-17 ҳам қаблан фаъолият дошт. хуб, бевосита ҳайъати имрӯзаи тоҳирҷон муминов ва тими парвози ӯ барои бозӣ аз футболбозони зерин иборат ҳастанд. дар хати дарвоза рақами 1 далерҷон баротов, футболбозони хати дифоъ рақами 4
Диловар Шарифзода, рақами 5 Исмоил Охунҷонов, рақами 11 Евгений Биденко, рақами 7 Эмомали Аҳмадхон. Дар хати ним муҳофиза рақами 63 Табрез Мирзовалиев, рақами 8 капитани даста Мунир Давлатбеков, рақами 14 Тоҳир Малудустов, рақами 23 Дуан Даниэл Квеку. ҳамлагарон рақами 77 Бекҷон Ҷурабоев ва рақами 9 Баҳодур Абдувалиев ҳастанд. Сармураббӣ Тоҳирҷон Муминов. дар маҷмӯъ аз тарҳи ҷойгиршавие ки дастаҳо интихоб карданд барои ин бозӣ, ҳоло вобаста ба мавқеъгирие ки дар протокол барои мо пешниҳод шудааст, тақрибан ҳар даста 4-4-2 мавқеъгирӣ хоҳанд дошт, вале мо бештар ба ин мавзӯъ рӯшноӣ меандозем. инҷо ҳуҷуми бисёр хатарноки дастаи Парвоз буд. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ ва баъдан зарба. Принс Кобла ҳамдастаҳояшро ором мекунад ва бо ишора ба он ки ин вазъиятро ӯ бартараф кард, ҳоло оромона тӯбро ба бозӣ медарорад. Зарбаро бошад тавре мо дидем Бекҷон Ҷурабоев иҷро кард дар лаҳзаи қаблӣ. аз назди дарвозаи худ Принс Кобла чандон хуб тӯбро ба пеш равон кардан натавонист. дар маркази майдон тавре дидед футболбозони Парвоз тӯбро гирифтанд, аммо ин ҳуҷуми ба роҳ мондаи дастаи меҳмон ҳеҷ натиҷае намедиҳад. ҷои таъкид аст ки тими Артиш охирин рақобати худро қабл аз танаффус вобаста ба рӯзҳои фифа дар чемпионат бохта буд аз дастаи Регартадаст бо ҳисоби 2-1 16 май, вале баъд аз он боз як бозӣ дошт дар доираи рақобатҳои ҷоми Тоҷикистон дар даври ҳаштакниҳоӣ. онҳо бо дастаи Лигаи якум Панҷшер мусовӣ карданд. ҷонибек Шарипов партофти ӯ вазъияти хатарнок аст. чӣ гуна имконият, аммо дар ин ҳолат акнун дарвозабон Далер Ҷонбаротов наҷот медиҳад Парвозро. бениҳоят шонсиёлӣ барои тими Артиш ба миён омада буд дар лаҳзаи қаблӣ ва мо дидем ки чӣ фурсати беҳтарине аз даст рафт барои бозигарони шаҳри Душанбе. Давлатов дар канори рост тӯбро нигоҳ медорад. гузариши бисёр хуби ӯро мебинем ва акнун қоидаи бозии зидди ин футболбоз вайрон карда шуд. бори дигар ҳуҷуми хатарноки қаблиро метавонед бубинед. ҷонибек Шарипов ирсоли тӯбро анҷом медиҳад. тӯбро инҷо оромона қабул кард ва танҳо баъд аз он бубинед чӣ гуна зарба зад Абдухалил Боронов ва вазъият дар ниҳояти кор аз сӯи футболбозони Парвоз бартараф карда шуд. ҳоло вазъияти стандарти аз канори рост бо иштироки бозигарони дастаи мизбон ва мебинем ки аз ин ҳолат онҳо чӣ гуна истифода мебаранд. партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ сурат гирифт. бозигарони Парвоз ин ҳолатро бартараф мекунанд. Бакинде Билонг Ҷерард ирсоли ӯ ба канори чап, аммо дар ин лаҳзаҳо тавре мебинед ба Франсуа Энегюе имкони қабули тӯб дода намешавад. Бакинде Билонг ба канори рост пас медиҳад. Давлатов аз ин канор партофти тӯбро анҷом дода истодааст, аммо ин ирсолҳо натиҷа намедиҳанд. Бакинде Билонг Ҷерард ин бор партофти ӯ ба канор равона шуда буд, аммо боз ҳам бозигарони Парвоз тавонистанд иртиботро қисман байни бозигарони Артиш қатъ кунанд. ҳуҷум бошад идома меёбад. мавҷи навбатии ҳамлаи дастаи Артиш ва ин партофт бениҳоят қавӣ буд аз сӯи ҷонибек Шарипов. идомаи ҳуҷум ба ҳар ҳол футболбозони канори рост ҳам фаъол ҳастанд ва дар ниҳояти кор ин зарба тавре мебинед аз ҷониби Исроил Холов буд ки
хело баланду ноаниқам иҷро шуд. Мирзовалиев ва партофти ӯ ба Квеку буд, аммо тӯб то ба ҳамлагари дастаи Парвоз рафта нарасид. Ман агар аҳамият дода бошед, дар чанде аз бозиҳои қаблие ки Парвоз дошт, ҳунарнамоии Мирзовалиев дар маркази майдон бисёр хуб буд ва илова бар ин албатта ба ҳуҷумҳо ба таври доимӣ пайвастшавии дуан Даниэл Квеку, ҳамчунин ҳунарнамоии хуби Тоҳир Малодӯстовро бояд махсус ишора кунем. ва тавре дар ин лаҳзаҳо мебинем ту аз пои бозигари дастаи Артиш аз майдон берун мешавад. гузариши бисёр хубе дошт Муҳаммад Иқбол Давлатов, аммо пеши роҳи ӯро гирифтанд. Парвоз дар ҷараёни рақобатҳо дар моҳи май ҳунарнамои бисёр хубу арзанда нишон дод. аслан ин чиз аз охири моҳи апрел шурӯъ шуд, вақте онҳо тавонистанд ҳосилотро дар хонаи худ 1-0 шикаст диҳанд. баъд аз он боз пирӯзӣ дар баробари Хуҷанд ва сипас мусовӣ бо дастаи Вахш дар хона. се натиҷаи пайдарҳами бисёр олие буд ки аз сӯи дастаи Парвоз ба қайд гирифта шуд. вале бозии охирини худро Парвоз мисли Артиш дар чемпионат бохта буд. онҳо дар хонаи худ аз Эсхата 2-1 шикаст хӯрданд рӯзи 22 май. бояд фаромӯш накунем ки Парвоз дар бозии аввали даври ҳаштякниҳои ҷоми Тоҷикистон тавонист ғалабаи бисёр боварибахшу мукаммалро бо ҳисоби 4-1 ба қайд гирад дар баробари дастаи Сомони ноҳияи Данғара. албатта қисман метавонем бигӯем ҳарифи сабук ба ин тим рӯбарӯ шуд, вале натиҷаи аввал ки дар хонаи худ чунин ғалабаи боваринок онҳо ба даст оварданд, бисёре аз тарафдорони ин тимро мутмаин кардааст ки ҳатман Парвоз ба даври 4-1 ҷоми Тоҷикистон рохатро ба даст меорад. аз нав ҳамлаи дастаи Артиш ва босам тавассути канори рост. аз оғози бозии имрӯза ин канор хело фаъол аст. Майсидин Сафаров паси ӯ ба канори чап. Ҷонибек Шарипов дар ин лаҳзаҳо то ба охир талош мекунад ва ирсоли ӯро ҳам мо шумо дидем. Парвоз дар он қисми сеткаи мусобиқа аст ки дар сурати гузаштан аз ҷо дар бораи ҳамлаи дастаи Артиш биёед бозам бигӯем ҳаракатҳои бисёр хуби Франсуа Энеге ба назар расид, аммо дар ниҳояти кор ҳуҷум натиҷа надод. аксулҳуҷуми футболбозони дастаи Парвоз шонси бисёр хубе метавонад ин лаҳзаҳо ба миён ояд.
ло ҳамлагари ин даста аз канор гузариши хубе дошт, вале дар идома тавре мо дидем партофти Баҳодур Абдувалиев зуд аз ҷониби Бакинде Билонг Ҷерард бартараф карда шуд. Тоир Малодустов ва ирсоли ӯ бисёр ҳам партофти хуб буд дар лаҳзаи қаблӣ. ва бубинед, агар ҳамдастаҳояш дар дохили ҷаримагоҳ аст имконияти ба миён омада дурусттар истифода мебурданд, шояд мо дар лаҳзаи қаблӣ имконияти навбатӣ бисёр хуберо барои дастаи Парвоз медидем. зуд агар дар ҳамин лаҳза Абдувалиев тӯбро ба Тоир Малодустов бармегардонд, мо имконияти навбатӣ дастаи мазкурро барои густариш бахшидани ҳамла боз ҳам медидем. ва дар мавриди Парвоз, чун болотар гуфтем ва сеткаи мусобиқаро ёдовар шудем, ҷои таъкид аст ки дар қисми рости сеткаи мусобиқа онҳо дар сурати гузаштан аз дастаи Сомон бо ғолиби ҷуфти Равшану Ҳосилот рӯбарӯ мешаванд. Равшану Ҳосилот дар навбати худ дар бозии аввал 2-2 дар даври ҳаштакнёии ҷоми Тоҷикистон мусовӣ карданд. Мирзовалиев партофти ӯ ба канори рост, аммо каме босуръаттар ва Тоҳир Малодустов имкон надошт то дар ҳамон лаҳза тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. Пауза! Бровка сыграй, бровка! Бровка сыграй, бровка! дар ин ҳолат тавре мо шумо ҳам дида истодаем, сармураббӣ хело изҳори нигаронӣ мекунад аз чунин амалкарди Квеку Дуа. ҳоҷат набуд шояд ба иҷрои зарба аз чунин масофаи дур, балки боз ҳам наздиктар омада ҳамларо ба таври беҳтару хубтар густариш бахшидан имконият дошт. Шарипов ва тӯб аз пои бозигари дастаи Артиш ин лаҳзаҳо аз майдон берун мешавад. ҷонибе ки имрӯз пайваста тавассути канор ба ҳамлаҳо ҳамроҳ шуда истодааст, як рисоли навбатӣ тӯб ба канори рост Абдувалиев тӯбро қабул мекунад.
Табрез Мирзовалиев дар ин лаҳзаҳо иштибоҳ кард ва баъдан хатои худро хост ҷуброн намояд, аммо дар мубориза боз қоидаи бозиро ҳам вайрон мекунад Мирзовалиев. дар он қисми сеткаи мусобиқа ки тими артиш қарор дорад, дар сурати баромадан ба даври чавр якниҳоӣ ёдовар мешаванд дар ҷоми Тоҷикистон бо ғолиби ҷуфти Регартадас Эсхата рӯбарӯ хоҳад шуд. Аслан ҳар дуи ин ҷуфтое ки болотар гуфтем бозиҳои аввали худро дар ҳаштякниҳоӣ бидуни гол 0-0 ҷамъбаст карда буданд. Дар ҳамин қисми сеткаи мусобиқа боз Сардору Рахш ҳамчунин Истарафшану Барқчӣ ҳам ҳастанд. партофти навбатӣ Асканури рост натиҷа надод. Тоир Малодӯстов гузариши бисёр хуби ӯро мебинем ва қоидаи боз инҷо вайрон шуд. корти зардам метавонад бошад. бале, ҳамин таврам ҳаст. ҷонибек Шарипов бо баргаи зард аз ҷониби Амирҷон Хоркашев ҷазо дода шуд. биёд бори дигар бубинем ҳолатро. ҳамин вазъияте ки ба миён омад барои мову шумо такроран нишон дода мешавад. Мирзовалиев боз ба қафо пас медиҳад. ва бо баланд шудани садои уштакӣ довар тавре мову шумо дидем рафти бозӣ мутаваққиф шуд. аз канори чап ҳоло ҳуҷуми навбатии дастаи артишро мову шумо дидем ва баъд аз партофт андаке бархурд ҳам ба миён омад. Абдухалил Боронов тавре мову шумо дидем бо Тоир Малодӯстов бархурд дошт, аммо ҳар ду ҷониб албатта ҳамдигарро хеле хуб мешиносанд. ҳеҷ як қасд ё нияти зарар расонидан ба ҳамдигар набуд, танҳо ҳолати бозӣ буд ва инак рақобат акнун давом меёбад. зарбаи кунҷии футболбозони дастаи артишро дидем. Аз рӯи маълумоти нахустин зарбаи кунҷӣ аз партофти бисёр хатарнок ва ҳисоб шуда мешавад. чӣ партофти хуб буд, дақиқе буд ба дохили ҷаримагоҳ ва мо шумо тавре мебинем футболбози ҷавони даста Муҳаммад Иқбол Давлатов ба задани ин гол муваффақ шуд. тавассути бозигузорӣ аз зарбаи кунҷии тӯбро футболбозони дастаи артиш ба бозӣ дароварданд. мустақиман ирсоли тӯб аз зарбаи кунҷӣ набуд, балки мо шумо тавре дидем Вайсиддин Сафаров сараввал ба ҷонибек Шарипов тӯбро равон кард ва баъдан ҷонибек ирсоли тӯбро ба ҷаримагоҳ анҷом дод. дар ин ҷо бошад аз ҳисоби мавқеи дурустро интихоб кардану бо сар зарбаро хело ҳадафмандона иҷро кардан ба мақсад мерасад Муҳаммад Иқбол Давлатов.
навбати футболбозони дастаи артиш баъд аз ин партофти на он қадар хуби Абдухалил Боронов бенатиҷа ҷамъбаст шуд. хуб бубинед артишиён чӣ гуна фаъол ҳастанд дар маркази майдон. тӯбро ба худ баргардониданд. Исроил Холов ба Кинде Билонг Ҷерард. аз канори чап мову шумо идомаи ҳамлаи дастаи Парвозро мебинем ва бубинед ки чӣ вазъияти хатарноке дар ин лаҳзаҳо ба миён оварда мешавад. агарчанде дар аввал чунин намуд ки зарбаи задаи футболбози Парвоз бевосита ростсӯи дарвоза рафта истодааст, аммо баъдан маълум шуд ки он зарба аслан аз паҳлӯи дарвоза ба тури он бархӯрда аз майдон берун шуд. дар ин байн бозигарони артиш боз ҳам аз нав барои роҳандозии ҳамлаҳо талош карда истоданд ва бубинед фишороварии онҳо дар нимаи майдони Парвоз чӣ гуна хуб аст. пойдебозӣ вайрон мешавад ва ҳоло корти зард. бале, Амирҷон Хоркашев ба Исмоил Охунҷонов корти зард нишон дода истодааст, зеро ин футболбоз идомаи ҳаракати ҳамлагари артишро халалдор кард баъд аз бархӯрде ки бо Исломбек Исоқҷонов дошт. агар Исломбек ҳаракати худро давом медошт, дар ҳамон лаҳза боз ҳам як вазъияти дигари хатарнок ба миён омаданаш аз эҳтимол дур набуд. аз ин масофа Вайсиддин Сафаров оё зарбаро рост иҷро мекунад ва ё партофти тӯбро аз сӯи ӯ мебинем. ҳоло ин чиз бароямон дақиқ маълум нест. аслан ин зарбаи рост буд аз ҷониби Вайсиддин Сафаров, вале чандон хуб набуд, чун тӯб ба девори дифоӣ расид ва бо ҳамин бозигарони Парвоз дар маҷмӯъ ин ҳамларо бартараф карданд. кӯмаки тиббӣ ҳоло лозим аст ба Муҳаммад Иқбол Давлатов. хуб, дар майдон мо шумо чеҳраҳои гуногунро мебинем, аз ҷумла собиқ сармураббии дастаи артиш Шамсиддин Қосимов ва ҳамчунин собиқ футболбози ин тим Зоир Ҷурабоев. Зоир Ҷурабоев баъд аз артиш боз дар тими Истиқлол ҳам бозӣ кард ва айни замон дар ҳайати дастаи суғдиёни Ҷиззахи Узбекистон ҳунарнамоӣ дорад.
بار دیگر لحظه که ارسال توپ با داخل جریمه‌گاه صورت گرفت و چگونه اونجا محمد اقبال دولتов خیلی خوب و دقیق حرکت کرد برای ما پیشنهاد میکنم. مبارزه فرانسوا انرژی نتیجه نداد. آنها باز هم فشار را دوام میدهند و ببینید زیر همین گونه فشار خانه اشتباه با صورت گیرد و در نهایت کار ما خطای دروازه‌بان دسته پرواز رو هم دیدیم. فرانسوا انرژی گزارش بسیار خوبی و اینجا قاعده بازی ویران شد. امام علی احمد خان واقعا هم قاعده بازی رو ویران کرده بود. بار دیگر میتواند ببینید در همین لحظه که برخورد بود البته اونجا قاعده بازی ویران شده بود. فرانسوا انرژی کمی دیگر حرکت کرد و بعدا افتید. و در همین لحظه ها باز یک وضعیت استانداردی بسیار خوب رو با اشتراک دسته ارتش ما و شما دیدیم، اما این همه نتیجه نداد برای دسته میزبان. در این لحظه ها ما طوره میبینیم با پورگی میتوان گفت ارتش تیمی پرواز رو در نیمه میدانی خود این دسته نگاه میدارد تا فرصتی بیرون برآمدن از نیمه میدان هم تقریبا داده نمیشود. Макинде Белонг Джерард бозии охире ки дастаи артиш дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе доир мекунад бо иштироки гурӯҳи зиёди тарафдорони ин тим баргузор шуда истоданд. махсусан сарбозон тавре мебинед дар ҳар кадоме аз бозиҳо хело зиёд ташриф мебиёранд ва хело зиёд дастаро пуштибониву ҳаводорӣ мекунанд. ин чиз хоноҳо ба рафти рақобат ба ҳунарнамоии дастаи артиш низ бетаъсир нест. Евгений Биденко
ирсоли ту ба сӯи ӯ инҷо натиҷа надод. ҷои ёдоварист ки ин легионери дастаи Парвоз ҳам дар чанде аз рақобатҳои қаблӣ хеле хуб аз канор ҳунарнамоӣ мекард ва пайваста тавре мо шоҳид мешудем. дар роҳандозии ҳамлаҳо саҳми арзишманд дошт. туп то ба Франсуа Энеге омада нарасид, вале дар идома зимни муборизаи худ ин футболбоз қариб буд то тупро аз Тоҳир Малудустов гирад. андаке бархӯрдам ба миён омад, аммо довар ишора мекунад ки аслан онҷо ягон қоида вайронкунӣ дида нашуд. ба чӣ гуна фурсати бисёр хуб инҷо, имконияти беҳтарин, ҳисоб 1-1. Тоҳир Малудустов дар дақиқаи 34-уми бозӣ ҳисобро баробар мекунад баъд аз иштибоҳе ки бозигарони дастаи артиш доштанд. ҳатман мо шумо дар саҳнаҳои такрорӣ ин хато ва ҳолати ба миён омадаро хоҳем дид. интизор мешавем дар идома ҳамон лаҳзаҳое ки ба гол оварда расониданд. Тоҳир Малудустов хело бозигари соҳиби истеъдоду хубам қаблан ба ҳисоб мерафт, бо дар назар дошти баъзе аз мушкилиҳо як муддат аз футбол дур буд, аммо баргашт ва боз ҳам мо тавре мебинем дар сатҳи бисёр хуб бозӣ мекунад. Квеку бисёр олӣ бозӣ кард ва дарвозабонро бубинед чӣ гуна бо як ҳаракат дар ғафлат гузошт ва сипас паси дақиқ ба Тоҳир Малудустов дод. Тоҳир ҳам дар навбати худ бе ягон танаффус, бе ягон ҳаракати зиёдатӣ рост тӯбро дақиқ ҷониби дарвоза равон карду бо ҳамин ба задани голи ҷавобӣ дастаи Парвоз муваффақ шуд. бори дигар таъкид мекунам, дар роҳандозии ҳамла агар шумо аҳамият дода бошед, холигиҳо байни мавқеъҳои гуногун боқӣ монда буданд. футболбозони дастаи артиш ва мо тавре дидем аз вазъияти ба миён омада футболбозони дастаи меҳмон хело олӣ истифода бурданд. пешрои ҳамлаи навбатиро акнун ба Кинде Билонг Ҷерард гирифт. ва ҷои таъкид аст ки дар саҳнаҳои такрорие ки мо дидем вобаста ба голи дастаи Парвоз бояд таъкид кунем ки футболбози рақами 77 Бекҷон Ҷурабоев ҳам бо як пас бисёр олӣ Квекуро пайдо карду Квеку дар идома бо ҳаракатҳои ҷаззоби худ дарвозабонро дар ғафлат гузошт ва ба ин тартиб ҳисоб ҳам баробар шуд. мо тавре дар рафти роҳандозии ҳамлаи навбатӣ мебинем. бубинед дар
умум дастаи артиш доимо ба фишор мегузарад ва ҳатман ҳаракат мекунад ки ҳатто аз ҳолатҳои мушкилтарин барои худ имконияте пайдо кунад. дар ин лаҳзаҳо нахустин тағйирот дар ҳайати дастаи артиш акнун ба миён меояд. Иззатулло Рӯзиев ба ҷои Франсуа Энеге бояд ба бозӣ дарояд ва рости ин тағйирот агар вобаста ба осеби Франсуа Энеге набошад дигар ҳеҷ гуна онро шарҳ дода наметавонем, чунки Франсуа дар канор хело ҳунарнамоии хуб нишон медод. эмомалӣ аҳмадхон ва зимни пас додан боз ҳам иштибоҳ мекунад. ӯ аслан бояд таъкид кунам ки эмомалӣ футболбози хатти ним муҳофиза аст, вале дар ҳайати дастаи парвоз мо ӯро дар нақши дифогари канорӣ мебинем. инҷо ирсоли бисёр хуб ба дохили ҷаримагоҳ. Давлатов то ба охир мубориза бурд, тӯбро гирифт ва ҳамдастааш инҷо зарбаро иҷро мекунад. тавре мо дидем Комрон Иброҳимов буд ки ин зарбаро зад, аммо рост ба дастони дарвозабони ҳариф Далер Баротов. Квеку то ба охир мубориза мебарад ва зидди ӯ қоидаи бозӣ вайрон мешавад. ана ин гуна фаъолӣ ва талошҳои доимии ин ҳамлагар тавре мебинед дар бисёре аз ҳолатҳо ба тими парвоз кӯмак ҳам мекунад. паси бисёр хуб ба дохили ҷаримагоҳ. дар мубориза бо бакинде Билонг Ҷерард сараввал афтид ва баъдан боз як бори дигар Квеку дар рақобат бо Иззатулло Рӯзиев афтид. аммо ҳамааш хуб аст, бозиро давом додан мумкин. инҷо ирсоли навбатии ту ба сӯи Бекҷон Ҷурабоев натиҷа надод. хело партофти баланду ноаниқ аз сӯи ӯ равон карда шуд.
Иззатулло Рӯзиев аз канор каме пеш рафта, баъдан партофтро анҷом дод, аммо тавре дидед Абдухалил Боронов инҷо ҳаракати ғайриварзишӣ дошт. хуб, довар ҳатман ӯро ҷазо хоҳад дод. ва мо тавре мебинем даъвои футболбозони дастаи Парвоз ҳам инҷо ба пуррагӣ шунида шуд. онҳо талаб доранд ки корти зард не, балки корти сурх нишон дода шавад ба Абдухалил Боронов. бо Шарифзода бархурд дошт дар лаҳзаи қаблӣ Абдухалил Боронов. он ҳам баъд аз он ки тӯб аз майдон берун шуд, бо қаҳру ғазаб ба пои ҳариф зарба зад Абдухалил Боронов, аммо тавре дидем дар ҳамон лаҳза танҳо бо корти зард иктифо мекунад довар. аммо баҳсу мунозираҳо ҳоло хотима наёфтаанд. довар ба назди худ даъват карда истодааст футболбозоне ки инҷо баҳсҳоро давом медиҳанд. Мунир Давлатбеков ва Вайсиддин Сафаровро, ҳарду ҳам капитанҳои даста мебошанд. тӯбрабои бисёр хуби футболбозони дастаи Парвозро мо шумо дидем. ҳоло барои мо маълум мекунанд ки баъд аз хотимаи вақти асосӣ 2 дақиқа зам карда шуд. Исроил Холов, Иззатулло Рӯзиев ва бубинед ки инҷо чӣ иштибоҳе сурат гирифт. Фурсати навбатӣ ба миён меояд. Квеку танҳо аст, ба кӯмаки ӯ ҳамдастҳои дигараш омаданд. Табрез Мирзовалиев, зарбаи ӯ, вале хато меравад. албатта каме сарусема шуд Табрез. шояд ки медонад зарбаро росту дақиқ иҷро мекард, мумкин мо каме ба таври дигар дар бораи ҳамон зарбаи қаблии Табрез Мирзовалиев андешҳои худро баён мекардем. қатъи назар аз оне ки бартарӣ дар ҳафти нимаи якум аз бисёр ҷиҳат дар ихтиёри дастаи артиш буд, аммо мо тавре дидем Парвоз ҳам имкониятҳо ба миён овард ва махсусан ба задани голи ҷавобӣ дар дақиқаи 34 даст ёфт. бо ҳамин 2 дақиқа вақти илова кардан ба нимаи аввал ҷамъбаст мешавад. дӯстони гиромӣ ва дастаҳоро ба танаффус равон карда истодааст сардовари рақобати имрӯза. мо низ акнун ба танаффус мебароем ва ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ дар пеш нимаи дуюм моро интизор аст. онҷо боз рақобати тезу тунд ва ҷолибро умедвор мешавем ки дастаҳо барои мо пешниҳод мекунанд.
مصطفى نزن گویا تا دیگه هم گویا اون دو تا شما یا تا شد دو تا بودم
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ادامه گزارش ما از جریان بازی دسته‌های کلوب مرکزی ورزشی ارتش و پرواز پیشنهاد شما می شود. قسم دوم هم جریان دارد و طور ما و شما شاهد شدیم. در عموم بازی که دسته‌ها در نیمه اول نشان دادند خیلی جالب و خوب هم بود. اکنون در قسم دوم باز هم تلاش‌های بیشتری هر دسته را ما انتظار هستیم، چون که نیمه اول حساب برابر 1-1 خاتمه یافت. خونخو با اون هدف‌هایی که ارتش در موسم کنونی در نزد خود گذاشته است، حتما آنها برای کسب 3 امتیاز در برابر یکی از دسته‌هایی که از قسم پایانی جدول مسابقه است امروز تمام تلاش خود را روانه خواهند کرد. عموما اگر گیریم در رفتی بازی که دسته‌ها در قسم اول داشتند، ما طور دیدیم از حساب امکانیت‌های خوفناکی با وجود آورده تقریبا برابری بود و از این سبب هم بازی مساوی 1-1 را فکر میکنم درست ارزیابی کردن ممکن است برای هر دو دسته با آن نتیجه و هنرنمایی که داشتند. اما قسم دوم کلا میتواند به طور دیگر صورت گیرد. حالا بیاید درباره هیئت‌های هر دسته گفته گذاریم. شروع میکنیم از دسته مهمان. این دفعه دلرجان براتوف در خط دروازه دسته پرواز است و در برابر او در خط دفاع دلاور شریف زاده و اسماعیل جان آخونجانوف دو دفاعگری مرکزی میباشند. از کنارها یوگنی بیدنکا و امامعلی احمدخان بازی کرده ایستادند. در خط نیم محافظه تبریز میرزاولیев، منیر давлатбеков، طاهر ملودوستов و همچنین بکجان جورابویف هستند. حملهگران دوان دانیل کویکو و بهادور عبدوولیев میباشند. سرمربی دسته طاهر جان مومینов در جایگیری 4-4-2. هیئت دسته ارتش در این تیم یک تغییرات در رفتی قسم یکم بود. از هیئت ذخیروی طور ما دیدیم دفاعگر عزت‌الله روزیف به جای نیم محافظتگر فرانسوا انگی در پایان قسم یکم به میدان برآمد. به این ترتیب هیئت از فوتبالبازان زیرین عبارت است. در خط دروازه پرینس کابلا، دفاعگران کامران میرزاخان و بکینده بیلانگجر در مرکز، از دو کنار کامران ابراهیموف و جانی بک شریپوف هستند. در خط نیم محافظه وایسیدین سفرов، اسرائیل خالوف در مرکز بازی میکنند. همچنین محمد اقبال давлатов در کنار هنرنمایی خواهد کرد و عزت‌الله روزیف رو هم بعد از آن که به جای نیم محافظتگر به میدان برآمد حالا دقیق معلوم میکنیم که در کدام موقع بیشتر بازی میکنند، در دفاع یا در خط نیم محافظه. حملهگران باشد عبدالخلیل بارانов و اسلامبек اسحاقجانов هستند. قاعده بازی ویران نشده است میگوید داور. بازی باید ادامه یابد. فیض давлатов سرمربی دسته ارتش به حساب می رود. جای یادآوری است که گل اولی بازی در دقیقه 21 رقابت به هدف رسانیده شد از سوی بازیگران دسته ارتش و آن هم توسط بازیگزاری که از ضربه‌کنجی آنها داشتند. اسیدین سفرов سر اول با جانی بک شریپوف توپ را روان کرد. این دفاعگر باشد توپ را به داخل جریمه‌گاه ارسال نمود و محمد اقبال давлатов فوتبالبازی عضو دسته المپیایی تاجیکستان به زدن گل موفق شد. در دقیقه 21 طور گفتیم حساب شده شد و بعداً با بازیگران دسته پرواز میسر شد تا در دقیقه 34 گل جوابی را به هدف رسانند. آنجا هم حمله که اصلا از سوی دروازه‌بان دلرجان براتوف شروع شده بود تا به نقطه نهایی رفته رسید و حرکت های
дар маҷмӯъ чанд футболбозро бояд махсус ёдовар шавем, аз ҷумла бекҷон ҷурабоев, квеку ва ҳамчунин муаллифи гол Тоҳир Малудустов. Евгений Биденко, гузариши бисёр хуби ӯ аз канори чап, аммо пеши роҳи ин футболбоз гирифта мешавад ва ҳамзамон бо ин афтидани ӯ имкон надод то ҳамла давом ёбад. Давлатов ба қафу пас дод, аммо баъдан тавре мо дидем ба рӯи ӯ футболбози ҳариф бархӯрд. зарбу оҳанги бисёр ҳам ҷаззобу шуниданӣ дастаи артишро тавре мо мебинем. мухлисону ҳаводорони ин бошгоҳ дастгириву пуштибонӣ карда истоданд. Комрон Иброҳимов барои ба вуҷуд даровардани тӯб бо ҳамроҳи ҳамдастои дигараш тайёрӣ мебинад, аммо дар ин байн мо тағйиротро мебинем. дар ҳайати дастаи парвоз акнун футболбоз иваз карда мешавад ва дифоъгари канорӣ Александр Мухин ҳоло бояд ба майдон барояд. ӯ ба ҷои Тоҳир Малудустов бозиро давом медиҳад. Александр Мухин метавонад боз дар канори хаттини муҳофиза ҳам бозӣ кунад. Агар ҳоло мо бубинем дар идома ки мавқеъгирӣ чӣ гуна мешавад, ин лаҳзаҳо бошад довар зуд рафти бозиро манъ мекунад. Аз ҳар ду даста аз табибони онҳо хоҳиш мекунад зудтар ба майдон оянд ва кӯмак расонанд, зеро бархӯрд бо сар байни ду футболбоз буд. Абдухалил Боронов аз Артиш ва ҳамчунин Мунир Давлатбеков, капитани дастаи Парвоз. бори дигар метавонед бубинед Давлатбеков инҷо аввалин шуда ба тӯб расид ва баъдан ба ӯ бо сар бархӯрда буд Абдухалил Боронов. як бозие ки токунун дар лигаи олӣ доир накардааст муқобили дастаи барқчӣ мебошад. дӯстони гиромӣ, ва ин бозиро шояд дертар санааш маълум шавад дар қатори як қатор бозиҳои дигари ба таъхир гузошта шудаи лигаи олӣ. як қатор бозиҳое ҳастанд ки то кунун дар ҷараёни рақобатҳои сипаришуда дар лигаи олӣ баргузор нашуданд. дар ин байн махсусан дастаи Истарафшан тиме аст ки ду бозиаш ба таъхир гузошта шудааст. яке бо дастаи Регартадаз ва дигаре бо дастаи Сардори шаҳри Турсунзода. ҳамчунин Артиш бо Истиқлол як бозии ба таъхир гузошта шуда дорад.
ҷаҳонгир алиевро мо шумо дар паҳлӯи тоҳир муминов дида истодаем. ҷои ёдоварист ки дар гузашта ҷаҳонгир алиев яке аз футболбозони бисёр хубу шинохтаи кишвар ба ҳисоб мерафт. ҳатто як муддат дар ҳайати дастаи насафи ӯзбекистон бозӣ кардааст. ӯ дар лигаи чемпионҳои осиё ҳам ҳунарнамоӣ карда буд. узви тими миллии кишвар ба ҳисоб мерафт ҷаҳонгир алиев. дар истиқлол ҳам ҳунарнамоии хубу арзанда дошт, вале мутаассифона осебҳо ба ӯ имкон надоданд ва маҳз бо ҳамин сабаб хело барвақт корномаи худро ҷамъбаст кард ҷаҳонгир алиев. айни замон фаъолияти мураббигии худро ба роҳ монда ба ҳайси ёвари сармураббӣ дар дастаи парвоз фаъолият карда истодааст. ҷои таъкид аст ки парвоз қаблан иштирокчии дуюмии рақобатҳо дар лигаи олӣ буд. инҷо шонси бисёр хуб метавонад барои баҳодур абдувалиев пайдо шавад. хост ба мавқеи зарбазанӣ барояд, аммо натавонист ва баъдан ҳамдастаи ӯ аз дур. бубинед бекҷон ҷурабоев чӣ гуна дарвозаро ба нишон мегирад. баъд аз танаффуси беш аз 10-солина дигар бора ба лигаи олӣ баргашт дастаи парвоз. ҷои таъкид аст ки дар мавсими охирине ки парвоз дар лигаи олӣ буд соли 2016 ҳар ду бозии худро дар баробари артиш бохтааст. дар сафар 3-0, дар хонаи худ бошад бо ҳисоби 2-0 ноком шуда буд дастаи парвоз. умуман солҳои охири ҳунарнамояш дар лигаи олӣ муқобили дастаҳои гуногун натиҷаи чандон хуб надошт. аз ҷумла агар мо бозии охирро байни ин ду даста таҳлил кунем, дар 5 бозии охир артиш бар парвоз зафар ёфтааст дар лигаи олӣ. охирин боре ки парвоз тавониста буд дар лигаи олӣ артишро шикаст диҳад ба соли 2014. дақиқтар агар бигӯем 21 июни соли 2014 рост меояд, вақте 2-1 дар хона парвоз зафар ёфта буд. ва охирин натиҷаи мусовӣ дар рақобати байни худи онҳо дар лигаи олӣ рӯзи 17 ноябри соли 2013 ба қайд гирифта шудааст. партофти хело баланд аз сӯи муҳаммад иқбол давлатов. тубрабоияш бисёр олӣ буд, аммо худи ирсол тавре гуфтем чандон хубу дақиқ иҷро нашуд. ҷои ёдоварист ки дастаи артиш аллакай фаъолии худро дар равзанаи гузариши тобистонаи имсола хело барвақт шурӯъ кард ва аз рӯи хабарҳои расмие ки дар сомонаи худ бошгоҳи мазкур эълон намудааст, олаулова аянвале ҳамлагари нигериягие ки мавсими гузашта дар ҳайати дастаи равшани кулоб бозӣ карда буд, ӯ баъдан ба чемпионати арабистони саудӣ рафт. ҳамин футболбозро ба ҳайати худ ҷалб кардааст тими артиш. лек ёдовар мешавам, расман дар тоҷикистон равзанаи гузариши тобистона аз 1 июл шурӯъ мешавад. тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи артиш. акнун аз майдон гирифта мешавад исломбек исоқҷонов ва ба ҷои ӯ шаҳбоз ҳабибов, ҳамлагари ҷавони даста, бо рақами 9 мебарояд. ва дар лаҳзаи қаблӣ тавре мо дидем комрон иброҳимов дар баробари баҳодур абдувалиев қоидаи бозиро чӣ гуна вайрон карда буд. инҷо талошҳои абдувалиев бошад ҳеҷ самаре наовард. тӯба аз майдон берун рафт.
ва фаули аскарбачаҳо бо тамоми шавқ ва нерӯе ки доранд аз оғози бозии имрӯза то ба ҳамин лаҳзаҳо пайвастанд. бо навозиши асбобҳои гуногуни мусиқӣ дастаи дӯстдоштаи худро пуштибониву ҳаводорӣ карда истоданд футболбозони ин тим. бозӣ идома меёбад. Мунир Давлатбеков баъд аз бархурди қаблӣ бубинед дар чӣ гуна ҳолат бозиро давом дода истодааст. ба пуррагӣ сари ӯро бастанд, зеро бар асари бархурди қаблӣ каме осеби ҷиддиам гирифта буд Давлатбеков. Евгений Биденко гузариши ӯ натиҷа надод ва аут ба фоидаи дастаи меҳмон аст. Принц Кобла бо як зарбаи қавии тӯбро ба пеш равон мекунад ва бубинед дар натиҷаи аз мубориза даст кашидани Табрез Мирзовалиев чӣ ҳолате ба миён меояд. рақиб ба ӯ бархӯрд, ба замин афтид ва каме осеб ҳам гирифт. Вайсиддин Сафаров аммо аз ҷои худ боло мешаваду акнун тайёр аст рақобатро давом диҳад. ҷои ёдоварист ки Вайсиддин Сафаровро ин бор истодии мураббиёни тими миллии кишвар ба бозиҳои байналмилалие ки ба нақша гирифта шуда буд дар моҳи июн даъват накарданд. аслан ин бор аз ҳайати дастаи артиш ягон футболбоз ба тими миллӣ даъват ҳам нашуд. ва чӣ фурсати хубе дар ин лаҳзаҳо аз даст меравад. Шаҳбоз Ҳабибов дар иҷрои зарба хело ва хело саҳлангорӣ кард. бубинед чӣ партофти хубу дақиқ ба самти ӯ. иштибоҳашро дарк мекунаду зуд ду дасти худро боло бардошта узр мепурсад Шаҳбоз Ҳабибов. оғози мавсими гузаштаро ҳамин ҳамлагари ҷавон хело хуб шурӯъ карда буд. дар хотиратон бошад моҳи марти соли 2025 ӯ фавқулода олӣ мавсимро шурӯъ кард. 3 гол ҳам зад дар рафти бозиҳои моҳи март, аммо баъдан мо нанамои хуби ӯро дигар надидем. агарчанде болотар гуфтем аз ҳайати дастаи артиш ба тими миллии кишвар футболбоз ҷалб нашуда бошад, аммо бозигарони ин даста ба ҳайати дастаи олимпии кишвар ҷалб шуданд. ва тими олимпии тоҷикистон дар ду бозии байналмилалии рафиқона муқобили ҳамсолони худ аз чин бозиҳоро бо бохт дар сафар ҷамъбаст кард. Бакинде Билонг Ҷерард қариб буд тӯбро аз даст диҳад.
аз ин фишори футболбозони парвоз акнун артишиён қисман берун мешаванд, вале пас ба нимаи майдони ҳариф хато иҷро шуд. ирсоли тӯб ба канори рост. Давлатов тӯбро қабул мекунад. На, ҳангоми пас додан иштибоҳ кард ӯ. ва бубинед чӣ хатое ба миён меояд ин лаҳзаҳо. хуб, довар чӣ хулосагирӣ мекунад? Саволи асосӣ ҳамин аст. ҳоло корти сурх ба дарвозабони дастаи артиш Принс Кобла имкони як ба як баромадани ҳамлагари ҳарифро аз байн бурд ва барои ин хатоаш аз майдон хориҷ карда мешавад. иштибоҳи футболбозони дастаи артиш дар маҷмӯъ дида шуд дар ҳолати қаблӣ ва мо тавре мебинем Принс Кобла ҳам хатои худро хеле хуб дарк мекунад. таваҷҷӯҳ кунед ба ҳолати ба миён омада. ҳангоми пас додан ба қафо иштибоҳ аз сӯи Комрон Иброҳимов сурат гирифт. ана ҳаминҷо аввалин шуда ба тӯб Квеку мерасад ва дар ин ҳолат дарвозабон ки пештар баромада буд пои худро дароз кард. сари вақт ба қафо гирифта натавонист пои худро ва бо ҳамин ин бархурди ба миён омада боис бар он мешавад то Принс Кобла аз майдон хориҷ карда шавад. хуб, санҳои такрории дигарро ҳам интизор мешавем. барои мо шояд пешниҳод кунанд. зеро дар ҳамон лаҳзаи бархурди қаблӣ фикр мекунам каме шояд шубҳаҳо ҳам боқӣ монданд. албатта маълум аст ки ин қоидавайронкунӣ берун аз ҷаримагоҳ буд ва ҳоло мо мебинем ки чӣ тавр аз ин вазъияти стандартии худ футболбозони дастаи парвоз истифода мебаранд. хуб, таваҷҷӯҳ кунед як бори дигар. инҷо маълум аст ки аввалин шуда ба тӯб мерасад Квеку, аммо ҳолати контакт яъне бархурд барои мо муҳим аст. маълум аст ки баъд аз дарвозабонро гузаштан ӯ як ба як дигар танҳо бо дарвоза мебаромад. дигар касе ҳатто боқӣ ҳам намемонд. бе дарвозабон бозиро давом додан ғайриимкон аст. аз ин рӯ ҳоло мураббиёни дастаи артиш фикр карда истоданд ки киро иваз кунанду дарвозабони дуюмро ба майдон бароранд. вақт тавре мебинед дар ин байн талаф меёбад. дарвозабони эҳтиётӣ Муҳаммад Сафар Хайруллозода барои баромадан ба майдон омода аст, аммо дар пироҳане ки ӯ пӯшидааст мо тавре мебинем насаби дигар навиштаанд, Сафарализода навиштаанд, дар ҳоле ки дар протоколи бозӣ ҳамчун Хайруллозода номнавис шудааст. шояд инҷо иштибоҳи техникӣ рафта бошад. Сафарализода ба ин тартиб ба майдон мебарояд ва дар баробари ин мо ба майдон баромадани Бахтиёр Азимовро мебинем. Муҳаммад Иқбол Давлатов ва Абдухалил Боронов аз майдон гирифта мешаванд. як дифоъгар ва ҳамчунин дарвозабон ин лаҳзаҳо вориди майдон шуданд. бале, дар навишторе ки барои мо ҳам пешниҳод карданд онҷо Муҳаммад Сафар Хайруллозода
пешниҳод шуд. ҳоло мебинем 4 нафар дар девори дифоӣ ҳастанд. зарба чӣ гуна иҷро мешавад? Евгений Биденко зарба мезанад ва каме баландтар. дарвозаро рост ба нишон гирифта буд дар ин ҳолат Евгений Биденко, аммо тавре дидед андаке баландтар рафт зарбаи ӯ. хуб, дар ин ҳолат оё вайрон шудани қоидаи бозӣ набуд? саволи асосиам ҳамин аст ки чаро доварон онҷо қоида вайронкуниро ба эътибор нагирифтанд. ҳамлаи навбатии дастаи Парвозро мебинем. акнун Абдувалиев тӯбро аз худ дуртар раҳо мекунад. дар натиҷа тавре дидед Комрони Мирзохон тӯбро аз майдон берун баровард. ирсоли навбатии тӯб ба ҷаримагоҳ натиҷа намедиҳад. ин бор акнун бо пои худ партофти тӯбро равон кард Охунҷонов, аммо ин талошҳои ҳамдастаҳои ӯ низ самар наоварданд. ҳуҷуми навбатии бисёр ҷолиб метавонад инҷо ба миён ояд. Александр Мухин ва зарбаи ӯ аз дур дарвозаро ба нишон гирифт Александр, аммо тавре мо шумо дидем хело ва хело хато буд зарба. дар солҳои охир дастпарварони тими артиш хело ҳунарнамои хуб доранд дар рақобатҳо миёни ҳайъатҳои ҷавонон ва ҷои ёдоварист ки як қатор аз футболбозони ҷавон пайваста дар ҳайъати умумии дастаи артиш барои мавсим ҷо пайдо мекунанд. аз ҷумла дарвозабоне ки инак ба майдон баромад, ҳамчунин ҳоҷи Акбар Мирзоев, Мустафо Маликшоев, Абубакр Саидов, Саидали Иброҳимов, Сомон Сулаймонзода, Шаҳбоз Ҳабибов аз қатори чунин дастпарварони хуби дастаи артиш аст ки имрӯз дар ҳайати захиравӣ ҷо гирифтаанд. Шаҳбоз Ҳабибов ва партофти ӯ аммо бенатиҷа. дарвозабон Далерҷон Баротов пешдастӣ карду он ҳолатро рафт намуд. Иброҳимов ба Қафо пас медиҳад. Майсиддин Сафаров, Комрон Иброҳимов аммо пеши роҳи ӯро мегиранд ва довар чӣ қарор мебарорад дар ин лаҳзаҳо. вайрон шудани қоидаи бозӣ берун аз ҷаримагоҳро ба эътибор мегирад. бале бархурд буд, аммо на дар дохили ҷаримагоҳ. бори дигар мо дида мебароем ин ҳолатро. Майсиддин Сафаров пас медиҳад ба Комрон Иброҳимов ва зидди ӯ бархурде ки ба миён омад ан ҳамон нуқтае ки қоида вайронкунӣ дида шуд, ин берун аз ҷаримагоҳ буд.
инро бояд махсус қайд кунем. Александр Мухин. пеши роҳи бозигари ҳарифро гирифт. масофа хело наздик аст. аз ин ҷо мумкин мо зарбаи воқеан ҳам росту бисёр хатарнокро бубинем. барои бозигароне ки дар иҷрои зарбаҳои ҷаримавӣ маҳорати воқеан ҳам бузургу олӣ доранд, бо боварӣ метавон гуфт ки дар ҳамин гуна ҳолатҳо ҳатто монанди иҷрои пеналти аст зарбаи ҷаримавӣ. аз ин зовияи дид фикр мекунам боз ҳам беҳтар ҳолат барои мо шумо пешниҳод мешавад. Вайсиддин Сафаров зарбаю ту ба девори дифоӣ расида баргашт. албатта футболбозони зиёдеро гузошта буданд дар девори дифоӣ. футболбозони Парвоз ва дар якҷоягӣ онҳо тавонистанд пеши роҳи ин зарбаро гиранд. ту ба Охунҷонов расида аз майдон берун шуд. ҳоло Амирҷон Хоркашев дар назди бозигари дастаи Парвоз буд ки андаке хаставу бемадор ба назар мерасид, вале бо вуҷуди ин аз ҷои худ боло шуда Бекҷон Ҷурабоев рақобатро давом медиҳад. бозигарони қоматбаланд кам нестанд дар ҳайати дастаи артиш ва мебинем ки аз ин фурсат чӣ гуна истифода мебаранд. На, дарвозабон Далерҷон Баротов хело хуб ҳаракат кард. тубро бо мушташ зада аз ҷаримагоҳ берун намуд. аз майдон берун мешавад. бале, ҷои таъкид аст ки тими артиш дар оғози мавсим хело ҳунарнамоии олӣ дошт. махсусан дар моҳи апрел онҳо дар ҳамаи бозиҳои доир кардаашон пирӯз шуданд ва бар ивази чунин ҳунарнамоии арзанда Файз Давлатов ва шогирдонаш ба садри ҷадвал баромаданд. ҷоизаи беҳтарин бозигари беҳтарин мураббии мо ҳам аст ба Файз Давлатов, мураббии дастаи артиш дода шуд. инҷо партофти навбатии бисёр хуберо аз канори чап ба ҷаримагоҳ дидем, аммо Исоқҷонов дар ниҳояти кор нақшаҳои футболбозони артишро барбод медиҳад. ҷои таъкид аст ки дар даври якум артиш аз ҳосилот 3-0 мағлуб шуд. инҷо ҳолати навбатӣ зуд тубро аз зарбаи кунҷӣ ба бозӣ даровардан фурсати давом додани ҳамла пайдо мешавад ва ин ирсоле ки аз канори рост буд аз сӯи Комрони Мирзохон натиҷа надод. ба Киндер Билонг Ҷерард, партофти ӯ ба канори чап. ҳуҷум идома дорад, зеро тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи артиш аст. довар Маск ба ҳамин чиз ишора мекунад. партофти навбатиро мебинем ва чӣ гуна ҳолат. дарвозабон каме беэҳтиётӣ кард дар лаҳзаи қаблӣ ва ба футболбози дастаи артиш дар ҷаримагоҳ бархӯрд Далерҷон Баротов. баъд аз шикасти бузург аз тими ҳосилот дар артиш бисёр чиз иваз шуда, аз ҷумла мураббии хориҷие ки даъват шуда буд ӯ аз ҳайати даста рафт. дар ин баробар баъдан мо дидем мусовӣ бо Хуҷанд буд ва сипас комёбиҳои дастаи артиш шурӯъ шуданд. гарчанде бо ҳисобҳои минималӣ даста ғалаба мекард, тафовути он қадар назаррас дар голҳо набуд, вале худи ғалабаҳо ҳам бо мушкилӣ ба даст меомаданд. аз ҷумла зидди Вахш, зидди Равшан он пирӯзиҳоро бо мушкилиҳои зиёд ба даст овард. ҳатто зидди дастаи Сардор ҳам бо мушкилиҳо комёб шуд. гӯем хато нахоҳад буд барои тими артиш. баъд аз зарбаи Квеку мо ҳолатеро дидем ки акнун вазъияти стандартӣ ба фоидаи Парвоз
таъин шуд, аммо аз зарбаи кунҷӣ чандон хуб тӯбро ба бозӣ надароварданд. дар навбати худ Вайсиддин Сафаров ҳангоми пас додан чанд лаҳза пештар аз ин ба Шаҳбоз Ҳабибов хато кард. Мунир Давлатбеков паси ӯ ба канори чап, Евгений Биденко зарбаи ӯро мебинем ва дарвозабон гарчанде сараввал ин канорро холӣ гузошта буд, баъдан Муҳаммад Сафар Хайруллозода канори рости худро маҳкам кард. фикр мекунам ситоди мураббиёни дастаи Парвоз дар ин фикр ҳастанд ки аз ҳисоби бартарие ки аз набудани як футболбози ҳариф доранд мехоҳанд зудтар истифода баранд ва як шонси бисёр хубе барои онҳо пайдо шудааст то барои касби 3 имтиёз то ба охир дар ин дидор талош варзанд. Александр Мухин ҳоло хело дур меравад ва ин маънои онро дорад ки баъд аз наздик омадан ба марзи майдон тӯбро рост ба дохили ҷаримагоҳ партоб мекунад. ҳамин таврам ҳаст дар қабати дуюм футболбозони дастаи Парвоз комёбанд ва чӣ гуна онҳо ба задани гол ҳам муваффақ шуда истоданд. Мунир Давлатбеков ин корро анҷом медиҳад. Капитани даста ки имрӯз хело ранҷ кашид, хело азобу машаққат кашид, аммо то ба охир дар майдон боқӣ монд ва бо сари кафидаи худ ҳам бозиро давом медиҳад. Бубинед дар бозии имрӯза боз як голи дигарро мо аз вазъияти стандартӣ мебинем. Голи якум аз сӯи Артиш аз вазъияти стандартӣ буд, инак голи сеюми ин бозӣ ки акнун футболбозони Парвоз мезананд он ҳам аз вазъияти стандартӣ аст. Мазарат, аз вазъияти стандартӣ нест, балки бо сар тӯб ба дарвоза ворид карда мешавад. Мо дар аввал фикр кардем ки онҷо зарбаи кунҷӣ буд. На, аз авт Мухин тӯбро ба бозӣ даровард, сипас ҳам дастаи ӯ дар қабати дуюм бартарӣ нишон дод ва баъдан тӯб ба назди тавре мо шумо дидем Мунир Давлатбеков омаду ӯ бо як зарбаи бисёр ҳадафмандонаи сар ҳисобро 2-1 кард. аз хотир бояд набарорем ки Мунир Давлатбеков дар гузашта футболбози бисёр хубу боистеъдод буд, узви дастаҳои мунтахаби наврасону ҷавонони кишвар ба ҳисоб мерафт. чанд соли охир ӯро ҳам дар лигаи олӣ намедидем ва инак бо ҳайати дастаи Парвоз боз ҳам дар лигаи олӣ акнун бозӣ карда истодааст Давлатбеков. дастаи Парвоз боз дар пеш рақобатҳои дигари муҳим дорад, аз ҷумла дар сафар зидди дастаи Сомони Данғара дар бозии ҷавобии даври ҳаштякниҳои ҷоми Тоҷикистон нерӯ месанҷад ва сипас онҳоро рақобат бо Истарафшанд интизор аст рӯзи 26 июн. агар даста роҳи худро дар ҷоми кишвар давом диҳад, дар оғози моҳи июл инҷо як зарбаи дигар аз дур, аммо хато буд аз сӯи Евгений Биденко. дар оғози моҳи июл бозии аввали даври чаҳорякниҳоӣ ҳам дастаи Парвозро интизор хоҳад буд. Артишро дар пеш бозии ҷавобӣ бо тими Панчер интизор аст. Панчере ки аллакай дар рақобати якум гуфтем бо артишиён мусовӣ кард, он ҳам дар сафар. ва агар аслан бигирем бозӣ бо Панчер чандон осон нест, махсусан дар сафар ҳунарнамоӣ кардан муқобили дастаи Ҷалолиддини Балхӣ кори саҳлу содае нест. ва хоҳем дид ки Артиш оё аз садди Панчер гузашта метавонад ё на. Сафаров аз ӯ тӯбро мегирад Александр Мухин ва бо қадамҳои бузурги худ ба пеш меравад, аммо дар навбати худ Иззатулло Рӯзиев аз бозигаре ки мисли ӯ рақами 2 дошт тӯбро гирифта тавонист. Ҷонибек Шарипов партофти ӯ чандон хатарнок нест, ин вазъият бартараф мешавад. ва Артишро баъдан боз дӯстони гиромӣ рӯзи 26 июн рақобат бо ҳосилоти Фархор интизор аст дар хонаи худ. бозии имрӯза тавре гуфтем аз қабл
чунин баҳогузорӣ мешуд ки эҳтимол аст артиш боз се имтиёзи муҳими навбатиро ба даст меоранд, зеро онҳо дар хонаи худ бозӣ мекарданд ва бар замин бар муқобили яке аз дастаҳое ки аз қисми поёни ҷадвали мусобиқа мебошад. аммо пешгӯиҳо дар футбол на ҳама вақт дуруст мебароянд. дӯстони гиромӣ, ва моро дар ҷараёни бозии имрӯза аз он рақобат ва камбеке ки Парвоз нишон дод бори дигар ба ин чиз амин мешавем. ва футбол ҳам маҳз аз ин ҷиҳат ҷолиб аст ки дастаҳои камбаҳо баъзан вақт метавонанд дар баробари ҳарифони қавии худ комёб гарданд. бакинде билонг ҷерард дар мубориза бо Квеку бисёр олӣ ҳаракат карду дар муборизаи китф ба китф бартарӣ пайдо намуд ва баъдан тӯбро гирифт. ҷо афтидани бозигари дастаи артишро дидем. ҷонибек Шарипов дар пойҳои худ устувор намонд. ирсоли тӯб ба канори рост. бархурди бисёр ҷиддӣ, ҳар ду осеб гирифтан, вале довар нишон медиҳад ки бозӣ бояд давом ёбад. ва акнун тӯб аз майдон берун шуд. шояд табибони ҳар дастаро ҳам даъват кунад ба майдон Амирҷон Хоркашев. эмомалӣ Аҳмадхон ва Бахтиёр Азимов ба ҳам бархӯрданд. инҷо метавон ҳар дуро қисман айбдорам кард дар ҳамон ҳолат. ва лаҳзае ки бо мушти худ тӯбро заду баъдан ба футболбози ҳариф бархӯрд дарвозабони дастаи Парвоз. Талерҷон Баротов ҳамон ҳолатро барои мо пешниҳод мекунад. Парвоз дар сурати ғалаба кардан шумораи имтиёзҳои худро ба 11 мерасонад ва дар ҷадвал аз Барқчии Ҳисор пеш мегузараду ба зинаи 9 мебарояд. инак тағйирот дар ҳайати дастаи Парвоз. акнун мо тавре мебинем аз майдон Квеку дуах гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ бозигари дигар Муҳсин Рустамзода вориди арсаи рақобат шуда истодааст. имкони интихоби бозигарони зиёд барои Тоҳирҷон Муъминов нест, зеро дар ҳайати захиравӣ дар маҷмӯъ 5 нафар футболбоз номнавис шудааст. 8 дақиқа вақт илова шуд ба қисми дуюми бозӣ. 2 нафар ба майдон баромаданд: Александр Мухин ва Муҳсин Рустамзода, ҳамчунин Умед Одинаев, Амирбек Ҷумаев ва дарвозабон Муҳриддин Ахмедов дар ҳайати захиравӣ боқӣ монданд. Муҳсин Рустамзода гузариши ӯро мебинем. вазъияти хатарнок аст ва бубинед ки ба танҳоӣ чӣ гуна ҳаракат мекунад ин футболбоз. шонси воқеан ҳам хубе дошт Рустамзода дар лаҳзаи қаблӣ то ин ки комёб шавад. Абдувалиев дар марказ ҳамдастаҳои ӯ боз ҳам тайёранд ҳамларо давом диҳанд. Табрез Мирзовалиев ва иштибоҳ ҳангоми пас додан аз сӯи Евгений Биденко.
дар ҳоли ин хато бубинед чӣ тавр аз сӯи Тоилҷон Муминов бисёр сахт накӯриш карда шуд. Исроил Холов партофти ӯ ба наздики ҷаримагоҳ натиҷа надод. идомаи муборизаи футболбозони дастаи Парвозро акнун мебинем. Парвоз дар маҷмӯъ қисми дуюмро хело беҳтар сипарӣ карда истодааст ва дар тамоми нимаи дуюм вазъиятҳои хатарноки ҷиддӣ бо иштироки футболбозони мизбон тақрибан ба миён наомадан гӯем ҳам хато нахоҳад буд. зеро ҳолатҳое ки партофтои туп ба дохили ҷаримагоҳ буд маслан он қадар фурсатҳои хубро ба миён наовард. як ҳолате ки қоидаи бозӣ дар марзи ҷаримагоҳ вайрон шуд аз зарбаи ҷаримавӣ зарбаи задаи Вайсиддин Сафаров ҳам натиҷа надод. хулас дигар имкониятҳои хубу ҷолибе бо иштироки тими артиш ба миён наомад ва хоҳем дид ки ҳунарнамоии даста дар идома боз чӣ гуна давом меёбад. артиш то имрӯз садрнишини рақобатҳо дар лигаи олӣ буд, аммо аз эҳтимол дур нест баъд аз анҷоми рақобатҳои ин давр зинаи аввалро тарк мекунад. сабаби асосӣ аз истиқлол пеш гузаштану дар садри ҷадвал қарор доштани артиш ба шумораи ғалабаҳои ин тим рабт дорад. дар чемпионати мо аввалин чизе ки баъд аз баробар будани шумораи имтиёзҳои даставо ба эътибор гирифта мешавад шумораи ғалабаҳои як даста дар мусобиқа аст, дар маҷмӯъ ғалабаҳо. артиш то кунун 6 ғалаба дораду истиқлол 5 то. аз ин рӯ гарчанде ҳар даста 19 имтиёзӣ доштанд, вале артиш аз истиқлол боло буд. таносиби тӯбҳо бошад албатта ба фоидаи истиқлол аст. истиқлол 11 гол зада 2 гол сар додааст. артиш бо дар назардошти бозии имрӯза 12 гол зада акнун ба дарвозаи худ ҷои таъкид аст ки 9 гол сар додааст. яъне ин аз ноустувории ҳам хатти ҳамла ва ҳам хатти дифоъ дарак медиҳад. яке аз дастаҳое ки дар садри ҷадвал аст, аммо голҳои зиёд сар додааст маъз тими артиш мебошад. ва дар миёни чоргонаи даставои пешсаф ин аз ҳама натиҷаи суст аст. ҳам аз ҳисоби таносиби умумии голҳо, яъне голҳои зада ва сардодашуда, ва ҳам аз ҳисоби танҳо ба ҳисоб гирифтани голҳои сардода. ҳосилот 8 гол сар додааст, регартадас 7 гол. дастаҳое ки дар зинаҳои 3-ум 4-ум ҳастанд мутаносибанд. истиқлол бошад то кунун дастае мебошад ки камтар аз ҳама ба дарвозаи худ гол сар додааст, ҳамагӣ 2 то. баъд аз расониндани кӯмаки тиббӣ берун баромад аз майдон Эмомалӣ Аҳмадхон, ӯ ҳам маълум аст хело хаставу афгор шуд. тавре гуфтем чандон имконияти зиёди иваз кардани футболбозон барои Парвоз нест, зеро интихоб маҳдуд аст барои сармураббӣ. шумораи умумии бозигарони ҳайати захиравӣ ҳам ҳамагӣ 5 нафарро ташкил медиҳад ки баъзе аз онҳо он қадар таҷрибаи зиёди бозӣ надоранд. ҷонибек Шарипов партофти ӯ ин вазъият қисман бартараф шуд ва тӯбро аз нав футболбозони дастаи артиш ба даст оварданд. 3 дақиқаи дигар вақт барои онҳо боқӣ мемонад то ин ки кӯшиш намоянд худро аз бохт наҷот диҳанд. албатта онҳо як нафар кам ҳастанд, вале масъулияти мизбонӣ он ҳадафҳои бузурге ки гузоштааст ин тим дар мавсими ҷорӣ дар назди худ ва албатта талошҳои баъдии даста барои комёбӣ дар мусобиқа онҳоро водор мекунад то дар ин бозӣ барои касби ҳадиақал як имтиёз талош кунанд. гузариши бисёр хубе дошт Евгений Биденко, тӯбро махсусан аз байни пойҳои Бакинде Билонгҷерар чӣ гуна хуб гузаронд, вале баъдан аз ӯ тӯбро гирифтанд. Азимов ирсоли тӯб аз сӯи ӯ, ҳуҷум идома меёбад. Комрон Иброҳимов ин партофт нагузашт ва тӯбро танҳо зада аз майдон берун мекунанд футболбозони дастаи Парвоз. дигар илоҷ ҳам надоранд. Сафаров боз як партофти дигар.
муҳсин рустамзода. паси ӯро мебинем. ҳамлаи навбатӣ тавассути канори рост ба роҳ монда мешавад. Александр Мухин, бозигари тозанафас ки дар нимаи дуюм ба майдон баромад. Мирзовалиев, Абдувалиев акнун боз ҳуҷумро аз канори чап бояд давом диҳад. вале ҳадаф инҷо ҳуҷумро давом додан не, балки тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ доштану вақтро талаф додан барои ҳариф аст. ба ислоҳ вақткушӣ кардан. бибинед аз хатти ҳуҷум ба қафо тӯбро бармегардонанд то ба дарвозабони худ. ҳамин гуна агар ду даври дигар байни ҳам бехато пасҳои кӯтоҳу миёна равон кунанд, футболбозони дастаи Парвоз имконияти ба ҳуҷум гузаштан барои ҳариф ҳам тақрибан аз байн меравад. Мухин ба ҳар ҳол тӯбро аз майдон берун кард. дақиқаи охирини илова кардаи довар аст. яке аз охирин ҳуҷумҳои дастаи Артиш шояд бошад ва ҳамин таврам ҳаст. зарбаи бо сарзадаи капитани даста Комрони Мирзохон хато меравад. бори дигар мо шумо мебинем ирсоли тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ аз сӯи Азимов ва зарбаи бо сарзадаи Комрони Мирзохон. дарвозабон Далерҷон Баротов ишора мекунад ки андаке ӯ ҳам осеб гирифтааст, вале ҷиддӣ нест. аз ҷои худ боло шуд. рақобат бояд давом ёбад. анавон сонияҳои дигаре ки талаф ёфтанд беҳуда, онҳоро ҳам сардоварии ин рақобат Амирҷон Хоркашев ҳатман ҷуброн хоҳад кард. зеро бе ин намешавад. дӯстони гиромӣ, тӯбро зада аз майдон берун кард. вақтҳои охир чунин ҳолат бо дарвозабонҳо ба як ба ислоҳ тренд ҳам табдил ёфтааст. бисёриҳо ҳар гуна гаштҳои тактикиро ҳам ҷустуҷӯ мекунанд дар ин гуна амалкарди дарвозабонҳо, махсусан вақте Сафонов дарвозабони Пари Сен-Жермен ин корро чанд дафъа анҷом дод дар Лигаи Чемпионҳо. аммо таҳлилҳо нишон доданд ки аслан ин ҳеҷ гашти тактикӣ ҳам нест. Александр Мухин тӯбро ба канор мебарад то чанд сонияи пурқимати дигари ҳарифро ба ин тартиб аз байн барад. хуб, дақиқаи даҳуми илова шуда акнун шурӯъ мешавад. имконият барои роҳандозии ин ҳамла дода шуд, вале худи футболбозони дастаи Артиш тавре дидед аз ин фурсат истифода бурда натавонистанд. ва бо ҳамин тамом садои ниҳоии уштаки довар Амирҷон Хоркашев баланд шуду рақобати аввалини даври 11-уми Лигаи Олӣ бо иштироки клуби марказии варзиши Артиш аз шаҳри Душанбе ва Парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд хотима ёфт. Парвоз дар ин бозӣ 2-1 дар сафар ғалаба кард. то ҷои ғалабаи ғайриинтизор ҳангомавӣ ҳам метавонем бигӯем, аммо муҳим се имтиёз аст ки Парвоз бо ба даст овардани онҳо ба хона бармегардад. Артиш дар баробари нокомиҳои қаблии худ имрӯз боз як шикасти дигарро таҷриба кард ва шояд беҳбудиҳои кори ин тим дар пеш аст. Парвозро бошад бо ин ғалаба табрик мегӯем. бисёр сипос мегӯем ки тӯлини муддат моро ҳамроҳӣ кардед. то гузоришҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. хайр бинандагони гиромӣ.